судоба наврасист ки як моҳ пеш аксҳояш бо осори латукуб дар интернет нашр шуд ва дар ҷомеа ҳангома барангехт. ӯ рӯҳан низ тағйир кардааст ва мегӯяд аз зиндагиву таҳсил дар интернати ёвон розӣ аст. интернет назм яки хонаи амал. Дигарам пайда кардам дар ҷамъи зиндагии судоба ва мударрис Сафаровҳо апавӯдодар ки яке 12 ва дигари 8 сол дорад дар мактаб-интернати ноҳияи ёвон ранги дигар мегирад. онҳо замоне ба ин муассиса интиқол ёфтанд ки комиссияи вижа ба таҳқиқи латукуби онҳо пардохт ва онҳоро аз дасти парасторашон Зулфия Сафарова, аммаи ин наврасон ки дар латукуби шадиди духтара гумонбар дониста мешуд, гирифт. ӯ аллакай садҳо дӯстони нав пайдо кардаву вақтҳои фориғ аз дарс бо онҳо бозӣ мекунад, ёди модар мекунад ва умедвор аст ки рӯзе онҳоро аз ин даргоҳ бо худ мебарад. Кира бисёр ёд мекунед? ба фарқ аз судоба, додараш мударрис хеле ором ба назар мерасад. омӯзгорон мегӯянд дар дарсҳо фаъол аст ва дар вақтҳои холӣ аз дарс ба бозии шоҳмот машғул мешавад. ӯ мегӯяд орзуҳои зиёд дорад. ҷои зур, хов ҷояш зур, хушрӯ ҷао мети дарсода хушрӯ, ҳама ҷояш хушрӯ. Калон шавам дар оянда раиси Душанбе мешавам ва ранги Рустами Эмомалӣ. омӯзгорон аз он хушҳоланд ки кӯдакон ба оҳистагӣ ба муҳити мактаб-интернат одат мекунанд. وقتی که از مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 45 به مکتب ما آورده بودن خیلی پریشان خاطر و عصبانی می نمود. دایی ما در درس‌ها زیق می نشست، از چیزی خواطری می کشید. من بعد از یک ماه الکی این کودک خیلی تغییر یافت و حاضر قریب در همه چاره‌بینی‌های فرهنگی ادبی مکتب فعالانه شرکت می‌ورزد. دایی ما آسوده حالانه و خوشحال می نماید. сайли гулшарипова, масъули ҳуқуқи кӯдак дар ҳукумати ёвон гуфт гурӯҳи корӣ ки аз масъулони додситониву шӯъбаи умури дохилии ноҳия ва комиссиони ҳуқуқи кӯдак иборат буда қазияи ин наврасонро таҳқиқ мекард, ба ин хулоса расидааст ки аз ин пас кӯдакон дар тарбияи ин муассисаи давлатӣ хоҳанд монд. ба гуфтаи ин масъул, санҷиши гурӯҳи корӣ мушаххас кардааст ки онҳо қурбонии баҳси манзил миёни амма ва писари ӯ шуданд ва осори латукуб ки дар аксҳо дида мешуд расман тасдиқи худро пайдо накард. раҳбарияти мактаб-интернат мегӯянд ҳоло ҳузури ин кӯдакон дар ин муассиса зери назорати махсуси додситониву равоншиносон ва идораи ҳуқуқи кӯдак қарор дорад. кӯдакон аз аммаашон шикояте надоранд ва мегӯянд агар аз ҳоли онҳо дар ин муассиса хабар бигирад хурсанд хоҳанд шуд, чун падару модари зиндонӣ доранд ва ягона умедашон ҳам аммаашон Зулфия Сафарова аст.